як тарҳи нави қонунеро ҳимоят кардан. Ягон чи қарздор набошем, ягон проблема намешавад. Пардохт карда бошем. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Чхеле ки аз номи видео диден, аллакай маълум аст дар чӣ масъала суҳбат мекунем, бо диққат тамошо кунем. Нафарҳое ки мехоҳем дар Москва пеши стоматологи тоҷик бирен ва дандонои худтона табобат кунем. Номерош мебурам марамат зангаш бизанен, стоматологи беҳтарин дар Москва. Дар Федератсияи Русия қонуни нав мешавад барои гирифтани патент ва барои гирифтани РВП. Яъне ҳамира ҳукумати Федератсияи Русия тасмим гирифт ки шурӯъ карда аз моҳи май боз ҳам вазнинтар кунад касое ки ҳамин ҳуҷҷатҳоро дастрас мекунанд. Ҳозиражда гӯш кунем ки чӣ пешниҳодае. Кумитаи Думаи давлатӣ ё Парлумони Федератсияи Русия як тарҳи нави қонунеро ҳимоят карданд ки шартҳои гирифтани патент ва иҷозатномаи иқомат, яъне ки РВП-ро барои муҳоҷирони корӣ бисёр ҳам боз сахттар мекунанд. Тарҳи қонун ки ҳукумати Русия пешниҳод кардааст, ҳадаф дорад назорат бар даромад ва ҳузури хориҷиён ва бахусус муҳоҷиронро дар ин кишвар пурзур кунад ва инчунин омадани муҳоҷирон ба Федератсияи Русия ва гузоштани ҳуҷҷатгузориҳо барои дастрас кардани иҷозатномаи кор. Яъне ки дастрас кардани иҷозатномаи кор гуфта патента дар назар дорем ва чхеле ки қайд кардем гуфтанд ки инчунин ҳар касе ки ба Федератсияи Русия ворид мешавад ва документ ҷамъ мекунад барои патент гирифтан, мисол аз ташхиси тиббӣ мегзарад ё ки имтиҳон меспорад барои донистани забони русӣ ё боз якчандин ҳуҷҷатҳои дигаре лозимае ки мегирен, ҳамаша ҷамъ мекунен, баъд патентгирӣ мерен. Ана ҳамин ҷиҳатҳоро Федератсияи Русия гуфт ки назорат пурзуртар ва сахттар карда шавад барои гирифтани патент ва инчунин барои гирифтани РВП ба шаҳрвандони хориҷӣ. Ин чиз аз моҳи май таҳти амал мумкин қарор бигирад ва строги назорат кунад ҳамин чизоро. Яъне ки Думаи давлатии Федератсияи Русия ҳамин тарҳи қонуни Федератсияи Русияро дастгирӣ кард ва ҳимоят кард ки ҳамин гуна карда шавад. Комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Касе ки мехоҳад границаи Қазоқистон бигзарад, ширкати Саид Граница номерош мебурояд, дар WhatsApp-аш занг занен ё ки нависен, ҷоҳотона зайнид кунен, гаҳанда нархи арзон қатӣ шуморо граница мебарад, мегзаронатон. Давронов нависонда. Ассалому алайкум ака. Ман гости дар омада будам Россияда. Через указ патент кардам. Бо патент 8 моҳ кор карда будам. Омадам. 3 моҳ шуд, бирам метонам. Аз Федератсияи Русия баромаданда ягон проблема кардагӣ набошен, мисол ҷарима надошта бошен, ягон чи қарздор набошен ва вовремя спорида бошен ҳамин маблаға, бале, вақти обратно рафтан ягон мушкилӣ намешавад. Як нафари дигар нависонда. Салому алайкум ака. Бедокумент бошӣ, бо рафтан метонӣ. Нафарҳое ки бедокументен аз Россия баромаданда бисёр ҳолатҳое мешавад ки запрет мемонанд. Агар ки запрет намонда бошанд, бале. Раҳмат Саидов нависонда. Ассалому алайкум. Ака, паспортом тамом мешавад. Қатъи патент якҷоя. Агар паспорт кунам аз нав, патент ма продления метавонам карда. Як совет номте ака. Пешакӣ раҳмат. Продления дар ҳолате карда метавонӣ ки трудовой договор дошта бошӣ. Агар трудовой договор надошта бошӣ, мутаассифона намешавад. Али Акбар нависонда. Брат, барои штраф платиташ кардам. Ягон проблема намешавад. Пардохт карда бошем, не, ягон проблема намешавад. Як нафари дигар нависонда. Ака, ма дар реестрам. Некем нарафтам Тоҷикистон. Оқибаташ чӣ мешавад охиронда? Оқибаташ вақте ки аз Россия берун мебурӣ, ана ҳамон вақта мақсади гап ки запрет мекунам. Як нафари дигар нависонда ки ма VPN дорам. Бикшум будорум. Мешавад ҷомасоз нишон мета? Пешакӣ раҳмат. Приложенияи аминаро дар назар дошта бошен. Бале, вақте ки VPN истифода накунен, ҷотона аниқ нишон метиҳад. Мирали Ҳайдаров нависонда. Салому алайкум додар. Патента дар Москва гирифтам. ҳамин дар Москва кор мекунад. Агар тибқи қонун бигирем, не. Лекин бисёри нафарҳое ҳастанд ки ба ҳамин ҳуҷҷатҳо мераванд, мисол кору фаъолият мекунанд. Агар тибқи қонун амал кунен, ҳар куҷоеда ки кор мекунен, новобаста аз ӯе ки мисол берун аз шаҳр ҳастед ё ки дар ҳамун дохили шаҳр ҳастед, ба ҳамун ҷои зиндагӣ мекардаву кор мекардатон бояд
ҳуҷҷатҳо гирифтагӣ бошад. Як нафари дигар нависонда дар видеои охиронгият савол додам ҷавоб нагуфтӣ. Раҳмат бародар. узри зиёд бародарое ки мақсад ба саволотон ҷавоб намегирем. Бисёри вақтҳое мешавад ки саволҳои такрория намехонем. Ба ҳамин хотир шуморам ин чиза дуруст бифаҳмену ва хафа нашавем. ҷамолиддин нависонда: салому алайкум. Ман паспортма проверка кардам. маҳкамаи гуфтан 3 сола пеш метавонам рафта. муҳлати запрет ба охир расидагӣ набоша? Не, наметавонем мутаассифона. Як нафари дигар нависонда: салом акай Сорбон. Мара 6 сол шуда айрасия депорт кардан шуд. Ман метавонам бурам. муҳлати запретон, муҳлати депортон ба охир расидагӣ боша агар бале баъдан метавонем ки сафар кунем бирем. ин чиз вобаста аз ҳамун ба охир расидани муҳлати запрет на виестон мебошад. Як нафари дигар нависонда: салом ака. даъваткунӣ ба хизмат сар шудай? Не, ҳозир сар нашудаем. аз 1 апрел сар мешавад. зинда ва сарбаланд бошед. барномаи имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.